салом дӯстони азиз, бо хоҳиши бисёри подписчикҳо ин навор гирифта шуда истодааст. Яфтан ки ёлкое нишон тиҳед чӣ хел шудагӣ куни будом ҳамин гуна фасон ёлко ҳамон дӯстони азиз, ҳамаи шумоёнро бо соли нави омада истода ҳамаи шумоёнро табрик мекунам дӯстон. ин камтар бошад ҳам навор пешкаши шумоён гардонида истодам дӯстон. ҳаво хеле хунук, ҳеҷ ки нест. барои ҳамин сабаб навор кам аст. хеле ягон навгунӣ шавад, боз ба навор мегирем дӯстон. ҳамеша дар паноҳи худованди бузург бошед.